салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза аст. Анами намуд платьёи аҷоибот фасон майли насиҳата мепурсидем, надоштем духтаро, аллакай боз омад. Айни ҳол духтаро хеле арзон 250 сомонӣ. Нархи донашона оптон гирем бо арзон мекунем. Размеро 46 то 56 а то 56 ҳаста духтарако. Нигоҳ чизе ки мебинем духтаро нархошон 250 сомон. Суроғаи мо духтаро бозори Корвон 12 дарвоза, тарафи Тилобозор 6 қатор ҷои Гулнора духтаро. Ина конкретни харидоро марҳамат, даставка ҳам дорем духтаро. Ина касе конкретни харидоре ҳамоқа ки кор мекунем. Ба духтаракони дуйко аст 220 сомонӣ. ёшам аҷибот хушур ё оригиналоша духтаро ба ё дишовка ҳам доранд. материалошон безе ба хали намештаги да короче мешуи безе меша ёра ягон чи намеша тугмоошон ҳам тугмои хушурай тугмои пластмасси процесс адаги нестани букнем ё размер надорам духтаро размерошо стандарт